Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуҳу. Домло азиз, хуб ҳастед? алайкум салом ва баракатуҳ. Алҳамдулиллаҳ. Ба хотири Аллоҳ мо аҳли оила фарзандон шуморо дӯст медорем. Ва як савол доштем, якта хоҳиш доштем дар охир. Савол чунин аст, домло, хай мо ҳар рӯз шуморо гӯш мекунем, ба ҳар ҳол гуфтем як аз шумо пурсида монем. Ана дар шаҳри мусофира дар Россия ҳастем, инҷа хона дорем, ипотека гирифтагием, ҳамин хона мисол қарз дорем, ҳар моҳ пулаша меспорем ва як камтар пулам ҷамъ кардагӣ ҳастам ба миқдори 500,000 рубл. ай ҳаваи закот додан мо закот метиҳем ёки чӣ мешавад? Чӣ қадар? Қарзам оли аст 4 миллион аст. Ти дохир он 500 тит ҳарчи закот наметид охир. Як мошина закот ягон каса ёрдам кунем гуфтем. 12500 рубл мешуда аст. Чанд сум? 12500 рубл. аз 500,000 рубл 12,500 рубл мешад, лекин шумо қарздор ҳастед. одаме ки қарздор аст, қарза аз пули нақдаш тарк мекунад, баъд аз боқӣ монда закот метиҳад. шумо вақте ки қарзатон 4 миллион аст, бо махсусан аз банк аст, шумо ина ҳаракат карда тезтар соф кунед, то ин ки аз гуноҳу аз дуои бад соф шавед. барои кӯшиш кунед, чӣ кунед бародари азиз, ҳаракат карда қарза соф кунед, шумо закот натиҳед. ин 500 ба мо ҷоиз нест. охир шумо аввал қарза бояд соф кунед. ои қарзи моли чанд сол буд мешавад охият, чанд сол мекашад. ҳаракат кунед бародари азиз, ҳаракат кунед ва маҳкам иншоаллоҳ. ягон чиз бошад барои фурӯш кӯшиш кунед ва аввал маҳкам кунед.